салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд беҳтарин хабарҳои олами варзишро бароятон мегӯяд. оғоз мекунем. шаби гузашта бозии дастаҳои Бавария ва ПСЖ-ро тамошо кардед. ҳоло ин рақобатро дар Аврупо бозии миёни Неймар ва Бавария унвон доданд. агар ҳамаи имкониятҳои бразилӣ ба гол анҷом меёфт, пас гуфта метавонистем ки Неймар қасди собиқ дастаашро ба танҳоӣ аз машинаи олмонӣ меситонид. 6 зарба ки 3 тои он мустақим ба дарвоза рафт, вале ба тақдири шӯраш ҳамаи ин зарбаҳо ё ба тири дарвоза бархӯрду ё ба пойҳои Нойер. ПСЖ дар майдони худ бо ҳисоби 1-0 бохт, вале бо бартарияти голҳои қаблӣ ба марҳилаи нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо рафт. УЕФА унвони беҳтарин бозингари ин дидорро ба Неймар раво дид ва фикр мекунам ин иқдоми раҳбарияти Ассотсиатсияи футболи Аврупо ҳамтун набуд. агар фурсатҳои Неймарро Мбаппе медошт, гумонам ПСЖ камаш бо ҳисоби 6-1 ғалаба мекард. вале гуфтем ку инҷо тақдир нақшофари асосӣ шуд, вагарна Неймар чунин фурсатҳоро ҳеҷ гоҳ аз даст намедод. хулас имсол дар марҳилаи охири Лигаи Чемпионҳо ба қавле на БМВ на Мерседес, гулу атрӯҳои нозуки парижӣ муқобили ё нафту бензини шайхҳои араб ё муқобили Опел аз ширкатҳои поёнии олмонӣ. сӯи дигар ба қавли мӯйсафедҳо Челси аробаи худро бо машаққат ба боло мекашид. ҳарчанд муқобили Порту фаворит будани дастаи англисӣ аз аввал маълум буд, вале пеш аз Порту ашрофзодаҳо феълан беҳтарин дастаи Ла Лигаро шикаст дода буданд. шумо бовар доштед ки Челси таҳти сармураббигии Фрэнк Лемпард то марҳилаи нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо меравад? ман не. ҳарчи ки набошад, Томас Тухел ба қавле дар ин кор гурги борондида аст. хулас Челси дар марҳилаи нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо ҷуфти Реал ё Ливерпулро интизор аст ки имшаб маълум хоҳад шуд. бо роҳ ёфтан ба даври нимниҳоӣ Челси рекорди навбатии худро миёни дастаҳои англисӣ сабт кард. аз мавсими солҳои 1991-1992 вақте ки мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо ба истилоҳ формати худро иваз кард, Челси миёни дастаҳои англисӣ ягона дастае гардид ки 8 маротиба ба марҳилаи нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфтааст. дар ин давр Манчестер Юнайтед 7 маротиба ва Ливерпул 5 маротиба иштирок карданд. Манчестер Сити ба қавли воима ҳамагӣ 1 бор дар даври нимниҳоӣ буд. Арсенал 2 бор ва дастаи Лидс 1 маротиба. Пеп Гвардиола соли панҷум аст ки сармураббии дастаи Манчестер Сити аст ва ин даста ба харидҳои ҳангуфти пулӣ ҳамагӣ 1 маротиба дар даври нимниҳоӣ буд. чӣ хел ӯро беҳтарин мураббии дунё бигӯем? дастаи Барселона барои паҳн кардани шикояти Роналд Куман муқобили довари бозии Эл Классико Хесус Хил Мансано ба Твиттер маблағ доданд, то ин шикоят расонаи сартосарӣ шавад. инро дастаи каталонӣ пинҳонан анҷом додааст, то гуфтаҳои Куманро тамоми мардуми ҷаҳон бубинанд. каталониҳо иддаои онро доранд ки бояд довар дар ҳолате ки Ферлан Менди дар дохили ҷаримагоҳ Мартин Брейтветро афтонид, зарбаи 11 метра таъин мекард, вале ӯ чунин қарорро доир ба ин фурсат раво надид. дастаи Барселона инро қаблан пинҳон кард, вале пойгоҳи Ла Галерна ки нисбати ба истилоҳ постҳои шабакаҳои иҷтимоӣ таҳқиқот мегузаронад, дирӯз исбот кард ки барои паҳни бештар кардан Барселона ба шабакаи иҷтимоии Твиттер маблағи муайян пешниҳод кардааст. инро ҳатто дирӯз журналистон дар нишасти матбуотӣ ба Роналд Куман суол доданд ва ҳоландӣ аз ҷавоби ин суол худдорӣ карду аз нишаст берун шуд. ин медонед ба чӣ монанд аст? ягон гуноҳатро ба гардан намегирӣ, баъдан онро ба ту исбот мекунанд ку чеҳраат мисли чароғак рангҳояшро иваз кардан мегирад. аз як ҷиҳат дастаи Барселонаву сармураббияшу мухлисонаш ҳуқуқи даъво кардан доранд, вале ҳисоби бозиро иваз кардан наметавонанд. акнун на Роналду ба Реал бармегардаду на Раул сармураббии дастаи Реал мешавад. ин орзуи миллионҳо мухлиси Реал шаби гузашта барфано рафт. шаби 16 апрел Флорентино Перес ба таври автоматӣ дигарбора ба курсии президентии бошгоҳи шоҳона нишаст ва то соли 2025 шартномаи ҳамкории худро тамдид намуд. ин дар ҳоле сар зад ки дирӯз охирин рӯзи пешниҳоди номзадӣ барои ишғоли курсии президентии бошгоҳи Реал Мадрид буд ва то имрӯз ҳеҷ номзаде барои ин мақом пайдо нашуд ва Перес ҳамчун ягона номзад президенти бошгоҳ боқӣ монд. Энрике Рикелме ки то дирӯз ба қавле доду дағдаға мекард, аз пешниҳоди номзадӣ ба гуфтае тарсид ва то охирин дақиқаҳои муҳлат ӯ номзадии худро пешниҳод накард.
перес баъди тамдиди шартномааш гуфтааст ки нақшаҳои бузурге дорад ки дар фурсатҳои наздик амалӣ хоҳад шуд. Яке аз нақшаҳои асосии тоҷири 74сола ин таъмири майдони баҳашамати Сантьяго Бернабеу ва ба ҳаят шомил кардани Килиан Мбаппе ва Эрлинг Ҳоланд будааст ки барои ин гузаришҳо ӯ тамоми нерӯи худро сарф мекардааст. ҳар хеле ҳаст нест дар замони президентии ҳамин тоҷире ки шумо барои як Роналду баъдаш мебинед, Реал 4 маротиба соҳиби ҷоми Лигаи Чемпионҳо гардид ки инро ба даҳон гуфтан осон аст. акнун меравем сайри рингҳои баҳашамати бокс ки он ҷо ба қавле зурҳои ин навъи варзиш ба танишҳои лафзӣ хестанд ва муқобили якдигар андешаҳои ғаразноки худро равона месозанд. 2 ҳафта пеш рақобати деринтизор миёни Дилиан Уайт ва Александр Паветкини рӯзтабор ба нафъи Дилиан хотима ёфт ва ин ғолибияти бритониёӣ ба рақиби русашро ҳарифи асливу усулӣ ва ҳатто душмани азалиаш Тайсон Фюри гуфтааст ки ман ин рақобатро тамошо кардам ва гуфтаниам ки ғолибияти Дилиан аз сустии Александр Паветкине ки ба мӯйсафеди 110 сола шабоҳат дошт ба даст омад, на аз бартарии мушзани бритониёӣ, чаро ки маҳз дар ҳамин рақобати ҳассосу ҷоизавӣ Паветкин хаставу бемадор ва маст ба назар мерасид. гуфтааст Фюри нисбати ғолибияти Дилиан Уайт. андешаи ман дар ин бобат ин аст ки шояд ҳақ бар ҷониби Тайсон Фюри бошад. агар ин тавр набуд, пас чаро маҳз баъди ҳамин рақобат Паветкин корномаи варзишии худро хотима бахшид? ҳис кард ки пойҳояш ё аз ғояти пирӣ ва ё аз ғояти мастӣ дигар меларзад. Массимо Мауро, собиқ нимҳиматгари дастаи Ювентус ки ба истилоҳ замонҳои ҳукмронии Зико, Мишел Платини ва Марадона ворибозигарони бузург дар футболбозӣ кардааст, ба раҳбарияти бошгоҳи Туринӣ маслиҳат додааст ки ҳар чӣ зудтар аз Роналду халос шавад. ӯ гуфтааст ки Роналду ҳеҷ гоҳ дар ҳар ҷое бозӣ кардааст лидер набуд. ин барои ӯ тиҷорат аст ва барои ӯ аз бошгоҳ дида даромадҳои пулӣ муҳимтар аст. Роналду барои ҳамдастогиаш кореро ба сомон намерасонад, балки мехоҳад ки онҳо ба ӯ пас диҳанд ва ӯ гол занад. ба танҳоӣ шояд натиҷаро таъмин кунад, вале бозигари дастовӣ нест. 97 гол дар 3 мавсими нопурра натиҷаи бад нест, вале бубинед ки баъди омадани ӯ аҳволи бошгоҳи Ювентус хуб нашуд ва дар Лигаи Чемпионҳо ҳатто бадтар шудан гирифт. маслиҳати ман ин аст ки онҳо бояд аз якдигар ҷудо шаванд. Роналду карьераи худро ҷои дигар идома диҳад ва Ювентус аз гирдоби мушкилотҳои молиявӣ раҳо мегардад, гуфтааст Массимо Мауро. ана ҳамин хел гапҳо аст дар атрофи дастаи Ювентус. гумонам вақти рафтани Роналду аз Ювентус расид. рақобати деринтизори ҷавобии Конор Макгрегор ва Дастин Порье баргузор намешавад. ба иддаои Дастин Порье, ирландӣ дар муносибатҳои пулӣ ӯро ба қавле кидат кардааст. Дастин Порье ба сифати муроҷиат дар саҳифаи Твиттер навиштааст ки тибқи маслиҳат Конор бояд аз ҳисоби даромади рақобати охир $500,000 ба фонди хайриявии ӯ мегузаронид, вале Конор ба ваъдаи худ вафо накард. ин навиштаи Дастин сару садоҳоеро ба миён овард ва кор то ҷое расид ки худи Конор дар ин саҳифаи иҷтимоӣ суханҳои қабеҳро нисбати Дастин раво дид ва хулосаи худро нисбати рақобати ояндаи ҷавобӣ ҳамон ҷо баровард. ӯ навиштааст ки мо ягон маслиҳати ҳуҷҷатӣ дар ин маврид надоштем ва ту қишлоқӣ гумонам чунин пули калонро навдидаӣ. ман гуфтаниам ки рақобати оянда қатъ гардид ва ту баргард ба ҳамун шартномаҳои кӯҳнаи худ, навиштааст Конор Макгрегор. Дастин Порье зери ин шаҳр ишораи окей гузошту навори ба нокаут равон сохтани Конорро гузошт. аз ин рӯ мухлисони азиз, рақобати ҷавобии онҳо ки мебоист рӯзи 10 июл баргузор шавад қатъ гардид. ба ҳамин тамом, то дидор, хайр.